Чанд гирифтӣ, Немаҷон? Лабай. Ира бой хеле продаю задида инҷа. Не, вай продаю навистагӣ буд. А. Мо ира харидем, аки рости гап накандем, вай продаю шу накандем. Бо вай канем гирем ша. А. Наканем Ира гам. фурӯхтанӣ нести, а? Эй, мекаша ба и мотори хича. Ой, мотори хича, моториш як. Як шо моторта амо шо. О, ин мотори родной шай ку? Ой, ҳамаш родной, ай моторша. Ба ин намекаша охи, ба ин нархи гуфтагӣ баъд фурӯхта метавонӣ, продаю задӣ. Чанд қам, чанд қам? Не, намефурӯшум, мегам. Не, ира хидм на 12 200 ай Помир овардем. Чанд? Ира 12 200 ғалти. Э, бача, қади Лексус гав задӣ ту ку? А бача, мошин кузовш полный, ира тоза ай мо да иҷа ёфтем, чанд та ёфтем, 9 та, 8 та ёфтем, намешава, ҳам қа кор фармондагиан ки. Охай ин хор мошинои рафтагӣ. морам ҳам бушӯи кузовш тоза мешава, вой мана ку. И мотори худаш буда, яъне ки родной ай. Моторш мотори родной ай, о, не ки ин мотора мо кандание. Бе мотор мегарди ба? Не, бе мотор намегардем, мотори Мерседес зада немешава. Ира мотори Опелш бизан, Опел. А, Опел? О. Э, не, намешава. Э. Мешава. Э, мотори Опел баракӣ неста? Ба бараки ай бачи. Ба мошин параки мераве, э?